салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ як намуд пирог тайёр мекунем. Аниқтараш песочный пирог тайёр мекунем. хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст: тухм, маргарин ёки сливочное масло, шакар, орд, як қошуқ сметана, ванилин ва разрыхлитель лозим аст. хуб, акнун сар мекунем. ман аллакай 2 дона тухмро андохтам. ба 2 дона тухм як қошуқ сметанаро низ меандозем ва маргаринро низ меандозем. 2 қошуқи дигар шакар меандозем. ванилин меандозем. ҳамаашро омехта мекунем. акнун ҳамаи маҳсулотҳоро омехта кардем. акнун каме разрыхлитель меандозем ва ордро меандозем. тамошобинони гиромӣ, хамирро тайёр кардем. ана ҳамин намуд бояд ки шавад хамири мо. ва акнун хамирро камеашро гирифта, ана ҳамин қадар бас аст. камеашро гирифта ба яхдон, яъне ба морозилник мегузорем, то ки хамири мо сахт шавад. тамошобинони гиромӣ, акнун хамирро тунук мекунем дар ҳамин листи тафтон. ман аллакай хамирро тунук кардам, ана михел хамирро тунук кардам ва акнун ба дохили ҳамин пирог ман дар инҷо варени зардологӣ дорам. варени не, ҷем ҳаст ва ба дохили ҳамин пирог ман ҳамин ҷемро меандозам. шумо тамошобинони гиромӣ метавонед ягон хел творог ёки варени ёки метавонед гӯшони молоко ёки варёнка андозед. чизе ки ба худи шумо маъқул аст, ба дохили пирог метавонед андозед. ва ман бошад ҳозир ҷеми зардологинро ба дохили пирог ана ҳамин хел меандозам. ман ана ҳамин хел ҷеми зардологиро ба дохили пирог молидам ва акнун хамире ки ба яхдон монде, ана ҳамин хел акнун аз турктарошак мегузаронемша ба болои ҳамин пирог, ана ҳамин хел. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел хамирро аз турктарошак гузарондем ба болои пирог. акнун ба тафтон ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 30 дақиқа тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, пироги мо ҳам тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. то дидори оянда. дар паноҳи худо бошед.